ассалому алайкум бародарои азиз, тозаи хубен, саломатитон хубай? Бачаҳои чайҷон, имрӯз бозорай ва ба ҳама гуфтанем ярдонари лайка бачиқем, подписатсия ва колокольчик канала ҷараён кунен. хоҳиш мекунем, илтимос дастгирии канали моро фаромӯш накунен. бисёр аз одамо менависанд, акаҷон илтимос ёрдам кунен, номеротонро нависед. майли ҳамин канали маро дастгирӣ кунен, манам иншоаллоҳ номероро менависам, дар комментария дастгиритон мекунам. ва бародарои азиз, имрӯз 24 апрелай, соат 7:52 ба вақти Москва, 9:52 ба вақти Тоҷикистон. бародарои азиз, курси имрӯзаи мо бисёр аз банкҳои ҳамаи банкҳо гуфта, яъне ки бисёраш нест. бародарои азиз, курси имрӯзаи мо Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 60 сомон, Бонки Эсхата 1000 рубл 60 сомон, Алифбонк 1000 рубл 60 сомон, Спитаминбонк 1000 рубл 25 сомон, Аввалин бонки молиявии хурд 1000 рубл 44 сомон, Ҳумо 1000 рубл 57 сомон, Равҳидбонк 1000 рубл 60 сомон, Газкомерцбонк 1000 рубл 35 сомон. Коммерсбонки Тоҷикистон гуфтарӣ нест. бародарои азиз, Душанбе Сити 157 сомонай. боқӣ сарбаланду обод бошед. худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад дар ин моҳи шарифи Рамазон. як бори дигар моҳи шарифи Рамазон муборак бошад. бародарои ҷон, лайк, подписатсия ҳатман кунед, чунки дастгирии канали мо. худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад.